дар шаҳри душанбе маҷлиси навбатии иттифоқи байналмилалии нависандагон ва табибон баргузор гашт ки дар кори он масъалаҳои марбут ба нақшаи фаъолияти иттифоқ дар соли 2019 муаррифии аъзои нави иттифоқ ва ба узвият қабул намудани онҳо инчунин дигар масъалаҳои марбут ба кори иттифоқ баррасӣ шуд. Пас аз эълони тартиботи баргузории маҷлис, роҳбарияти иттифоқи байналмилалии табибон ва нависандагон табиби шинохта доктор Мулло Зуҳур Тоҳирӣ баромад намуда ба иштирокчиён аз таассуроти худ роҷеъ ба иштирок дар анҷумани тибби халқӣ ва навигариҳо дар тибби халқии Россияву ҷаҳон, барномаи солимӣ ҳамчун санъат ва аз ҷараёни иштирок дар якумин нишасти Кумитаи адабии Ассамблеяи Халқҳои Россия муфассал маълумот дод. Ном бурда изҳор дошт ки зимни иштирок дар ин чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ аз усулҳои пешгирии бемориҳо ва солимгардонӣ бо истифода аз тибби ниёгон ё худ гиёҳдармонӣ, ташхиси беморон бо усули қиёфашиносӣ ва монанди инҳо суҳбат намуда таваҷҷӯҳи иштирокдоронро ба табиати беиштосои кишвари маҳбубамон ва шароиту имконоти мавҷуда дар осоишгоҳҳои мамлакат ҷалб намуд. Ба таъкиди роҳбарияти иттифоқи байналмилалии нависандагон ва табибон, беҳтарин воситаи пешгирӣ аз беморӣ ин саводноккунии мардум, парҳез аз пурхӯрӣ, истифодаи дурусти гиёҳҳои шифобахш, нӯшидани бештари оби тоза, ҳавои тоза ва ҳамзамон муоширати хуб миёни инсонҳост. Дар идомаи кори маҷлис ба масъалаҳои рушди туризми саломатӣ дар кишвар дахл шуд. Дар ин замина гуфта шуд ки масъалаи рушди соҳаи сайёҳӣ аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон зимни суханрониҳо мунтазам садо медиҳад ва ба ин соҳа ҳамчун соҳаи афзалиятнок муносибат мешавад. Дар партави ин гуфтаҳо зарур шуморида шуд ки ҳар як нафар ба қадри имкон дар муаррифии имкониятҳои кишвар дар роҳи туризми саломатӣ кӯшиш ба харҷ диҳад.